маслиҳату суҳбати пешакӣ мо бо ҳунармандон тасодуфан суҳбат мекунем ва мо меравем ба хонаи онҳо, ба суроғи онҳо ва ҳар куҷое ки ҳунармандонро пайдо мекунем, ҳатман суҳбат мекунем бидуни маслиҳат ва омодагии пешакӣ. ва ҳар нафаре ки дар телефон ба мо посух бигардонад, ба суроғаш меравем, ёдаш мекунем ва суҳбат хоҳем кард. аллакай меҳмони барнома пайдо шуд. Шаҳриёр Давлатов ба ман занг мезананд ва бидуни огаҳӣ мо бо ӯ дар суҳбат мешавем. алло. салом алейкум. салом. саломат бошен. шумо хубен? саломат бошен. тинҷен шумо хубен? назди Ашан, марказ савдои Ашан. тинҷи ягон кор буд, ягон мушкилӣ буд? майли бия ба ҳамин назд. имкон ҳаст биёин ба назди ҳамин Ашан мо суҳбат мекунем. саломат бошед. бинандаи азиз, шумо гумон накунед ки мо маслиҳат кардаем бо шаҳриёр. на, ҳоло ӯ барои намедонам кадом як коре назди ман меояд ва ҳатман мо меҳмони ситора хоҳем шуд. яъне меҳмони ситорае ки моро даъват накардааст, моро таклиф накардааст, моро ҳатто намедонад ки чӣ мақсад дорем, чӣ нақша дорем. суҳбат мекунем ва аз ҳолу аҳволеш ки имрӯз чӣ ҳол дорад, чӣ рӯзгор дорад пурсон мешавем. ҳоло шаҳриёри давлат ба назди мо меояд ва ӯ огаҳ нест аз барномаи мо ва бидуни огаҳӣ мо ҳам суҳбат хоҳем шуд. бо мо бошед. ҳафтаномаи зан ва мард дар якҷоягӣ бо маркази продюсери таҷрибаи мусик тасмим гирифта ки як барномаи кӯтоҳакаке таҳти он барнома писанди дили тамошобино хоҳад гашт, зеро ки мухлисони бисёр зиёд доред, бешумор доред ва ҳамагӣ дӯст медоранд шуморо, таронаотона. ва мехостам бидонам ки имрӯз чӣ ҳол доред, чӣ аҳвол доред, чӣ рӯзгор доред? ҳоли хуб, нағз. як чанд рӯз мешавад ки як клип, сабти клип дорам бо суруди нав, номи суруд ай дилам. иншоалло пешкаши мухлисон мегардад. хуб, дар суруд қисса атрофи чӣ меравад? атрофи дар бораи ошиқӣ меравад. ин хуб сарнавишти худи шуморо қисса мекунад, аз ишқу муҳаббати шумо хуб гувоҳӣ медиҳад ба бинанда ва ё? не дар худам тааллуқ надорад. хуб ки дастгирӣ мекунад шуморо, сарпарастӣ мекунад барои омода кардани дастгирӣ худам кор мекунам. хуб аз рӯи шунидам имрӯз шумо бояд дар як вазъи нохуби иқтисодӣ, як вазъи нохуби рӯҳӣ қарор дошта бошед ва чандин хабарҳои нохуш низ шунидам. ба ростӣ ки чанд маротиба занг задам, чун ба телефон ҷавоб нагуфтед, хомӯш буд рақами шумо. бовар кардам ки воқеан чӣ ҳодисае шудааст ба шумо, аммо чун имрӯз занг задед бисёр маро воқеан хушҳол сохтед, хурсанд кардед ва мебинам ки савори як мошини бадвойма ҳастед, як мошини гаронарзиш ҳастед. медонистам аз ҳамин савола метинед шумо. мехоҳам ки шарҳ бидиҳед ки чӣ асос доштанд он гапҳо ва имрӯз як матал аст ку апа мегӯянд ба худододагон баҳс накун ки онро худо додааст. бале, яъне ки шаҳриёрро худо додааст ин мошинро. хуб, худо кунад ки ҳамеша муваффақ бошед, пешсаф бошед
و ба худованд рост бошӣ иншоалло соҳиби ҳама чӣ мешавӣ. бале хуб шумо баъди он қадар ноҷуриҳо, нокомиҳо, шикастанҳо, рехтанҳо, чун имрӯз боз фаъол гаштед, имрӯз як ҳунарманде ҳастед ки воқеан зуд суруду клипҳои тоза ба тоза омодаву пешниҳод карда истодаед. муносибати атрофиён, муносибати мардум, муносибати хусусан ҳамон нафароне ки дар ғайби шумо ҳар гуна ҳарфҳо мезананд чӣ гуна аст? ошкор суҳбат кунам хе гап занам. ва ҳозир вақти забур рафиқ доштум, дӯст доштум, мешиштем. баъд як чиза фаҳмидум ки дар ин дунё рафиқи хуба ёфтанаш қиин буда. бале рафиқи хуб нест. ҳозир ман рафиқ надорам, набин танҳо худам тоқа гаштаам. барои ҳамин танҳо омаде. хуб воқеан то инсон шикаст нахӯрад, ба қавле дар як чоҳ назанад, намедонад ки ки дӯсти ӯ аст, ки душмани ӯ аст, ки тарафдори хубиаш асту ки аз бадиаш. ва имрӯз шаҳриёри давлат ба хубӣ дарк карда ки бо кӣ бояд робита бикунаду бо кӣ не. ва мо низ албатта тарафдори муваффақияти шумо ҳастем, пешравии шумо ҳастем. ва мехостам атрофи сурудҳои шумо, таронаҳои шумо, клипҳои шумо чанде ҳарф бизанем ки давоми як сол чӣ қадар сурудҳо, клипҳо омода кардед? пешниҳоди ки аст? идеяи ки аст? хуб чӣ гуна вақт имкон меёбед ки дар муддати кӯтоҳ зуд клипу сурудҳо пешниҳод бисозед? мақсади мо ҳамин аст, мақсади барномаи мо ҳамин аст ки бидуни огаҳӣ бояд бо ҳунармандон дар суҳбат бошем. ва акнун мехоҳам бидонам ки ба кадом хотир маро занг заде? боз бо шумо рӯбарӯем. шукри худо зиндагии хуб дорам, мисли дигар занҳо. маслиҳате ки мо карда будем, шумо бояд ҳамроҳи писарчаатон меҳмони барномаи Аздил Бадил мешудед. чаро дар тӯятон касеро огоҳ накардед? мо бо кадом як мухлиси ашадиятон хонадор шудед? рост аст? рости як сафари ҳунарӣ сабаб шуд ки дӯст медоред аз нану? духтарбоз аст? шоид ма қурбони ту мешам. мухлисону мардум рашки шавҳаратонро намеорад? хуб вақте шумо қаҳрӣ мешавед, қадами аввалинро барои ошти шудан кӣ мегузорад? манижа ба мард бовар кардан ин бо қиём интертеймент чӣ муносибат доред? ва ана ҳамон бачаи бой билохира пайдо шуд дар ҳаёти манижа сабо? хамир кардам, тунук кардам. вақте тунук кунем дар он зиёд тухм, сафеди тухмро андохтам, тунук намешавад. аз он сабаб тунук мекунам, тунук намешавад. барое ки ман дар он бисёртар сафеди тухмро андохта будам, хамир аз гирияҳои ман, аз оби дидаи ман бисёр шакидтар шуд. тунук нашуд. оро гирифта аз модарам ба ҷо када гирия када дар салофан пешондам, дар пакет дар дига ҷо мондам ки набинам. ташаккур. барои тифлаки шумо заҳмат кашидаед. бигзор ҳамеша каю марс барои манижа ширин бошад, азиз бошад, аз ҳамин ширинӣ ҳам ширинтар бошад, зиндагиятон ширин бошад. ҳамеша дар назари мардум барои мухлисонатон, барои халқи санъат, дӯсти тоҷику тоҷикистониён ширин бошед, азиз бошед.